Салом ба ҳамаи ҳамватанҳо, ба ҳамаи моҳипарваро, ба ҳамаи чорводоро, ба ҳамаи паррандапарваро аз шаҳри Ваҳдат. Имрӯз намоишгоҳи ҷумҳуриявии молҳои зотӣ, паррандапарварию, чорводориву моҳипарварӣ шуморо хайру мақдам мегӯем. Чӣ гуфтанӣ дорем? Гуфтанӣ дорем, ки ҳозир дар соҳаи моҳипарварӣ ҳамин суханҳоро гуфтанӣ ҳастем, ки соҳаи моҳипарварӣ бисёр тараққӣ ёфта истодааст. соҳаи моҳипарвариро худи муҳтарам ҷаноби олӣ дастгирӣ кардааст. ба ҳамаи моҳипарварон муроҷиат карданем, ки якҷоя ҷамъ шавем, соҳаи моҳипарвариро истеҳсолаша баланд бардорем. аз ҷумла ҳозир ман инҷа дар намоишгоҳ моҳиёи форел, гулмоҳӣ аз аквапорс омада ва аз хоҷагӣ моҳипарварӣ бобоҷон омадагӣ дар намоишгоҳ иштирок дорем. намоишгоҳ ба як сатҳи баланд, як сатҳи тӯёна гузаштааст. худо хоҳад иншоаллоҳ мо ҳаракат мекунем, ки истеҳсоли моҳиро, истеҳсоли чорворо, истеҳсоли паррандаро дар ҷумҳурӣ тақвият бахшида ва комёбиҳои назаррас ноил гардем. мо чӣ гуфтанӣ дорем? Гуфтанӣ дорем, ки дар истеҳсоли моҳӣ сол то сол зиёд шидааст. ҳавасмандо ҷалб карда мешаванд. хоҳиш мекунем, ки ба ин соҳа таваҷҷӯҳ кунед. муҳтарам кишоварзон, муҳтарам моҳипарварон, барои ташкили ҳавзҳои моҳипарварӣ, барои ташкили чорводорӣ бисёр шароитҳои фароҳам овардаистанд. мо саломи худро ба ҳамаи кулли мардуми Тоҷикистон мерасонем. ҳозир дар ин аквариуми мо моҳиёи сазану карп бисёр намоиш дода истодаем. ин моҳиёи карпу сазан бисёр муҳити обҳои гармро дӯст медоранд. аз 14 баланд то 17-18 градуса ба хӯрокхӯрӣ майл мекунанд ва дар як сезон то 2-3 килоро вазн мегиранд. моҳиёи ина форел, моҳиёи гулмоҳӣ бошад, инҳо оби хунука нағз мебинанд. дар обҳои мисол кофарниён, дар ҳавзҳои моҳипарвари кофарниён мисол аз 14 градус поён бояд бошад, хунукиро нағз мебинанд. ё моҳиёи хӯрокаи истеҳсоли мисол Туркия, истеҳсоли Эрон, дигар истеҳсолро мехӯранд, афзоиш мебиёнд. ва моҳиёе ҳастанд, ки дар худи дарёи кофарниён ба воя мерасанд, нашонамо мекунанд. ҳозир дар ҳавзҳои мо, худи ҳавзҳои хоҷагии моҳипарварӣ бобоҷонда 4 намуд моҳӣ истеҳсол карда мешавад. якум бели амур, талсалобик пешонағафси сафед, дуюм сазан, сеюм карп, бо ҳаста моҳи карас. моҳи карас ҳаста, ки вай карас худай худ пайдо мешавад, лекин он қадар дар ҳавзҳо монеагӣ мекунад барои афзоиши моҳиёи дигар намуд. хай бародарони қанди ман, то охирии оянда ба наздикӣ бо намоишгоҳ дар хуҷанд мешавад. иншоаллоҳ мо дар ҳамуҷа иншоаллоҳ сафари корӣ дорем. худо нигаҳбон боша.